пештар аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд дар рӯзҳои наздик, дар ояндаҳои наздик салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ байни Новосибирск ва шаҳри Хуҷанд чӣ мешавад, дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. Бо диққат гӯш кунед. Нафарҳоеда ки агар ягон ёрии ҳуқуқӣ дар кор бошад, яъне ки онлайн консултатсия дар кор бошад дар ҳама намуд саволҳо оид ба муҳоҷират, рақамҳои WhatsApp-е ки рӯи экранда меброяд, танҳо дар ҳамин WhatsApp метавонед бинависонед. ман шахсан худам қатитон суҳбат мекунам ва савол ҷавоб мекунем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо Новосибирск ва Хуҷанд хатсайри ҳаракати автобусҳо кушода мешавад. чихеле ки мо шумо медонем, пештар аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд ба чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия ана ҳамин автобусҳо мусофиркашонӣ мекарданд, вале мутаассифона тӯли якчанд вақт ҳамин чизҳоро маҳкам кардагӣ буданд, аз сари нав иҷозат дода мешавад. вазорати нақлиёти Русия дар телеграм канал хабар додааст, ки байни Новосибирск ва шаҳри Хуҷанди Ҷумҳурии Тоҷикистон хатсайри нави ҳаракати автобусҳо кушода мешавад. дар доираи ҳафтаи нақлиёт дар пойтахти Русия, шаҳри Москва, байни вазири нақлиёти Русия ва вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим дар ин масъала гуфтушунид баргузор гардид. санаи аниқи кушодашавии хатсайри нав ҳанӯз маълум нест. интизор меравад, ки аз дигар шаҳрҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳрҳои калони Русия хатсайрҳои нави ҳаракати автобус кушода мешавад. вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим бозгаштани хатсайри ҳаракати автобусҳо дар масири Новосибирск Хуҷанд, Душанбе Москав, Бохтар Москва, Хуҷанд Казан, Хуҷанд Москва ва Екатеринбург Хуҷанд низ ба мувофиқа расиданд. ҳамин ҷойҳое ки мо номбар кардем дар рӯзҳои наздик, дар ояндаҳои наздик миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия шаҳрҳои номбар кардаи мо хатсайри автобус ташкил карда роҳандозӣ карда мешавад, ки шаҳрвандони ҳарду кишвар метавонанд аз ин истифода кунанд ва ба якдигар сафар бикунанд бо тариқи микроавтобус. ва гуфта мешавад, ки ҳоло санаи аниқ ва дақиқ гуфтагӣ нестай, лекин дар рӯзҳои наздик гуфта шудагиай. ин информатсия бо вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазири нақлиёти Федератсияи Русия гуфтушунид карда ва зери мувофиқа расиданд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳем, ки дистансиони дарс бихонед ва соҳиби студентский билет бишед. рақамҳошон дар рӯи экран меброяд. бинависед, қатишон суҳбат кунед дар WhatsApp. кори шуморо қонунӣ буд мекунам. ҳаматарафа лайф нависонда. ассалому алайкум ака. номеротон дар корай. ай куҷо ёбем? барои саволҳо агар дар назар дошта бошем, бисёри нафарҳо ин чиза мепурсиден дар комментарияҳо ва номере ки дар аввали видео мондагиам ҳамун WhatsApp-аш дасти худам дай, метавонед нависен ва саволотона пешниҳод бикунед. раҳимзод нависондай. салом ака. 27 сола шидагиёра мебаранд хизмат. нафарҳое ки аллакай 27 сола шидагиянд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. нақшаи даъваткунӣ ба хизмат тамом шуд ё ин ки не? бале, вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора барои шаҳрвандон хабар расонид, ки нақша пурра ба анҷом расид. як нафари дигар нависондае салом акаи Сорбон. ман вақте ки 17 сола будам, Федератсияи Россия рафтам. ай усур омаданамда, агар 18 сола бошам, дига метавонам бе давернис биём, ё ки бояд давернис гирӣ то охира ба давернис равӣ? не, бародари азиз. вақте ки шумо ноболиғ ҳастед, албатта ки барои ҳар як ноболиғ давернис дар кор мешавад ва вақте ки аллакай 18 сола шиден, аз ин ҳуҷҷата гирифтанаш озод мешавед. як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. барои чӣ ҳамин курси рубл ин қадар паст шидесед? дар ҳамин бора мефаҳмонӣ камтар. дар бораи пастшавии рубл мутаассифона мо ҳеҷ чиз гуфта наметонем. ин чиза бонки миллӣ ҳаррӯзаша чикале ки медонед, мақсад пешкаши шаҳрвандон мегардонад ва аз сабаби пастшавиша мутаассифона ман намедонам. саид нависонда. барои чӣ аблава шидесед ака? фикр мекунам ки нестай ва ба хотире ки нақшаи даъват ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагиай аллакай. як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. печати фалшивӣ дошта бошӣ, ҳамин ягон проблема шида метавонад? бале, печати фалшивӣ доштан дар паспорт метавонад ки
шуморо аз рейс бигардонанд. Ба хотире ки дар паспорт печати фалшивӣ задан, ин ба ҳисоб ҳамон хеле меравад ки шумо ғайриқонунӣ марза убур кардаген, ай Россия берун биромадаген ё ки вориди Россия шидаген. умуман ғайриқонунӣ убур кардани марз мешавад. хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, саволотона дар комментария бинависонед. худо хоста бошад, боз дар видеои дигар саволоро мехонем ва ҷавоб мегардонем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.